الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. سؤالی شما اینچنین بود که امروز در تاجیکستان امام ها از روی منبر دعوت به سوی خدمت طاغوت میکنند. دعوت میکنند که بیایید به وطن خدمت بکنید، بیایید در армия سبحان الله داخل شوید. و همین سخن را شما میگید که با یک محبت و اخلاص و با این چیز، یعنی یک صداقت میگویند و به این سخنشان حجت ها گویا از قرآن و سنت میآورند و همین را از اسلام و ایمان میدانند. حتی وفات شده ها را میدانیم که شهید میگویند، که البته این سخنشون همش باطل است، سبحان الله. و بعد از این میبینیم که خیلی که شما گفتید این امام ها باز دعوت میکنند به سوی انتخابات رفتن، یعنی به انتخابات بروید و غیره. و بعد از این میبینیم که باز فتوا میدهند به دیگر از شرکیات و کفریات، هر چیزی که طاغوت خواست به همون سرخم میکنند و همون میگن که سمعنا و اطعنا، شنیدیم و گوش کردیم و اطاعت میکنیم. سبحان الله. البته همه این عملشون کفر است و شرک است. اولا شرک طاعت است. شرک طاعت همین شرک است که وقتی که بغیر الله سبحانه و تعالی یک کسی دیگری، یک طاغوت امر میکند که امرش مخالف امر الله است، همون را اجابت کردن و به امر او تسلیم شدن و در زیر امر او سرخم کردن و خود را حاجتمند قرار دادن و تسلیم شده قرار دادن، این عبادت است و عبادت را بغیر الله انجام دادن است. این شرک است، شرک در طاعت است. البته که الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم و شان آشکار بیان نموده است که ما باید فقط الله و رسول را اطاعت کنیم. اطیعوا الله و اطیعوا الرسول. البته و اولی الامر منکم، و اولی الامر منکم علما و ولی الامرهایی که منکم از شما هستند. از کی؟ از شما. شما کی هستید؟ موحدین. از موحدین هستند. همون علما و همون امام و همون پیشوا یا همون پادشاهی که دعوت به سوی قرآن و سنت میکند و امرش موافق قرآن و سنت است، موحد است. به سوی شرک کفر دعوت نمیکند. این عملشون کفر است. اینها علمای طاغوت هستند، اینها علمای دموکراتی هستند، اینها علمای علمانی هستند. شیخ علی بن خدیر الخدیر حفظه الله و فک اسره سوال کرده میشوند که شیخ، امام هایی که دعوت به سوی دموکراتی میکنند، دعوت به سوی انتخابات میکنند، دعوت به سوی سبحان الله همکاری کردن به سوی این армия های طاغوتی میکنند، حکم اینها چیست؟ میگن مشرک هستند. آیا از عقب اینها نماز خوانده میشود؟ شیخ میگد که نه، از عقب این چنین انسان ها نماز باطل است. وجود دارد، در کتابهایش وجود دارد و این چنین در یوتیوب وجود دارد و دیگر علما هم همین سخن رو میگن. اگر یک کسی بیاد بگوید که نه مشرک نیستند، حجت بیارد. اگر مشرک نیستند بگوید هم به این نمودی سخنهایی که کفریه که میکند، البته که نماز خواندن باطل است. علمای اهل سنت و الجماعت در بعض حالات اهل بدعت رو میگفتند که این مبتدع هست، این به شرک اکبر واقع نشده است، این مبتدع هست، کافر نیست. تکفیر نمیکردند، میگفتند این مبتدع هست، اما دعوت کننده به سوی بدعتش است، یعنی به سوی بدعت دعوت میکند آشکار. از همین جهت از پشت این نماز خواندن حرام است میگفتند، نه فقط از پشت مشرک، از پشت طاغوت پرست، بلکه از پشت یک انسانی که مسلمان است، موحد است، لیکن مبتدع هست، یک بعض بدعت رو دارد، یعنی توحیدش ضعیف است و به سوی همون بدعتش دعوت میکند. از پشت این چنین انسان ها نماز نخونید. در هر دو حالت هم Мушрик гӯед ё нагӯед, дар ҳар ду ҳолат ҳам аз пушти ин чунин инсонҳо намоз хонда намешавад. Намоз саҳеҳ нест. Инҳо уламои тоғут ҳастанд. Инҳо куфр би тоғут надоранд. Пеш аз Наврӯз даъват ба сӯи Наврӯз мекунанд. Пеш аз 8 март даъват ба сӯи 8 март, ба иди 8 март модаронро табрик мекунанд. Ба болои масҷидашон байрақ задаанд. Дар болои минбари Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ҷои тавҳид ширкро сухан мекунанд. Ба ҷои инки куфр би тоғутро таълим медиҳанд, имон ба тоғутро таълим медиҳанд, тоғутпарастиро таълим медиҳанд. Ба ҷои инки Қуръону суннатро бихонанд, конститутсияро мехонанд. Аҳли тавҳидро гумроҳ шуда ва аҳли тавҳидро субҳаналлоҳ ирҳобию террорист ва ғайра мегӯянд ва тоғутҳоро беҳтарин инсонҳо мегӯянд. Ин ҳама куфр аст ва ин чунин инсонҳо тоғутпараст аст. Валъаязу биллаҳ, бояд имонашро таҷдид бикунад. Ва насиҳати ман ҳамин аст, ки хеле ки суханҳои уламоро гуфтам, аз пушти ин чунин инсонҳо намоз хонда намешавад. Албатта агар тавонед ҷамъ бишавед дар як ҷое ба қадру иститоати худ намоз бихонед. Агар ба намози ҷумъа наравед, агар барои шумо мушкил шавад, яъне касе шуморо таъна занад ё ки шуморо азият бидиҳанд, ки чаро ба ин намози ҷамоат намеоед ва ғайра, дар ин ҳолат равед ҳам иъода мекунед, гашта мехонед. Хеле ки дар ин масъала шейх имоми аҳли сунна валҷамоа, яке аз уламо Даудӣ мегӯянд, дар сухан мекунанд дар ҳаққи давлати Фотимия. Давлати Фотимия маъруф аст дар Миср, аз асри 3 то асри 6 вуҷуд дошт, 300 сол, 400 сол, валлоҳу аълам. Дар Миср ҳукумат мекард, дар қисме аз Африко ҳукумат мекард. Ва ин давлат худашро албатта давлати мусалмон меномид. Аммо уламо иҷмоъ карданд, ки ин давлат давлати куфрӣ ҳаст, давлати ридда ҳаст. Барои он ки давлат давлати қаромита буд, давлати фотимӣ, давлати рофиза буд. Аз ҳамин ҷиҳат уламо такфир карданд ин давлатро. Ва шейх Даудӣ мегӯяд, ҳар имоми аҳли суннате ки бо ҳамин давлати фотимӣ ҳамкорӣ кард ва дар рӯзи ҷумъа имом шуд ва дар хутбаҳояш ҳамин давлатро хуб аст гуфт, даъват ба сӯи итоати ҳамин давлат кард, давлати фотимия. Яъне як имоми аҳли суннат мебарад дар рӯзи ҷумъа дар болои минбар дуо мекунад дар ҳаққи давлати фотимия, дар ҳаққи амирҳои давлати фотимия ки давлати ридда буд, ва баъд аз ин мардумро даъват мекунад ба сӯи, яъне пайваст шудан ба ҳамин давлат, ба лашкараш. Мегӯянд ки ҳамин имом ки аҳли суннат буд ба ҳамин кораш муртад аст, мегӯянд. Аз ақиби ин хонда намоз намешавад, мегӯянд. Ина яке аз уламои аҳли суннат Даудӣ дар ҳамун замони худашон карданд. Ба давлати Фотимия. Давлати демократия оё мисли давлати Фотимия ҳаст ё ки аз вай бадтар аст? Ҳар дуяш ҳам куфр аст, ҳар дуяш ҳам давлати ридда ҳаст ва давлати демократия куфраш сахттару вазнинтар аз давлати Фотимия ҳаст. Пас худи шумо тааммул кунед. Баракаллоҳу фикум. Ҷавонҳо бояд чӣ кор кунанд? Ҷавонҳо бояд тавҳидро омӯзанд. Ҷавонҳо бояд ба даъват машғул бошанд, ба даъвати сиррӣ, пинҳонӣ, оҳиста оҳиста ба ҷавонҳо бояд тавҳид расонида шавад ва як ҷамоати хос худашонро дошта бошанд. То кай ҳама хоб мекунанд? То кай сархам? Бояд ҷавонҳо бедор бошанд. Баракаллоҳу фикум, бародар.